як хабар. Агенти зидди фасоди Тоҷикистон соҳаҳои фасодзада дар ним соли охирро эълон кард. Дар ҷои якум ҳукуматҳои маҳаллии шаҳру ноҳияҳо бо 183 ҷиноят қарор доранд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2024 32 ҷиноят зиёд мебошад. дар мавқеи дуюм соҳаи тандурустӣ қарор дорад. дар ин соҳа дар зарфи ним соли охир 103 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст, ки нисбат ба соли гузашта 29 ҳолат зиёд аст. ҳамин тариқ дар зинаҳои баъдӣ кумитаҳои замин ва геодезӣ бо 58 ҷиноят, соҳаи илм ва маориф бо 49 ҷиноят ва мақомоти корҳои дохилӣ бо 48 ҷиноят қарор доранд. ҳаҷми умумии зарари молиявӣ ошкоршуда дар ин давра 624,1 миллион сомониро ташкил додааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 373 миллион сомонӣ зиёд будааст. калонтарин зарари молиявӣ дар ним соли охир дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ошкор шудааст, 1 миллиарду 200 миллион сомонӣ. бояд гуфт, ки Тоҷикистон дар индекси дарки фасоди созмони шаффофияти байналмилал дар соли 2024 дар миёни 180 кишвар зинаи 164-ро касб кардааст. бо тарофаи суперқувва Азед Мобайл интихоб асту дар ихтиёри то 9 суперқувва аст, ки тибқи хоҳиш метавон пайваст кард. тарофаро бо хости худ бисоз суперқувваро пайваст кун. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.